маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шаби 24 ва 25 июли соли 2022 натиҷаи имтиҳонҳои марказондеи дохилшавиро ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон намуд ва он давлаталабоне ки дар низоми имтиҳонҳои марказондеи дохилшавӣ аз қайд гузаштанд ва дар имтиҳонҳои марказондеи дохилшавӣ иштирок намуданд, имшаб яъне ки он нафароне ки сазовори унвони донишҷӯ гаштанд ба онҳо смс паёмак тавассути ба телефонҳои мобилии онҳо ирсол карда шуд. ҳамчунин маълумоти дигаре ки вобаста ба дохил шудан ва дохил нашудани довталабон дар кабинети инфиродии довталабон ҷой дода шуд. маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғ баъди натиҷагирии имтиҳоноти довталабон ному насаби донишҷӯёнро эълон кард. шаби 24 ба 25 июл ба ҳар довталаб смс паёмак омад: шумо донишҷӯ шудед ва ё роҳ наёфтед. ин матни смс паёмак аст. як қисм довталабон ки рӯзи 20 июл смс паёмак ирсол шуд ки роҳ ёфтед ва шаби 25 смс омад ки роҳ наёфтед ва шумо имкон доред ки дар озмуни тақсимоти такрорӣ ки санаи 12 то 15 август баргузор мегардад иштирок намоед ва он ба таваҷҷӯҳи он довталабоне ки чунин паёмакро гирифтанд расонида мешавад ки дар кадом шаҳр ё ноҳия озмуни тақсимоти такрорӣ баргузор мегардад, иловатан ба онҳо тавассути васоити ахбори omma эълон карда мешавад ва ҳамчунин кадом рӯз дар кадом нуқтаи ба қайдгирӣ ки ин ба қайдгирияшон баргузор мегардад маълумот ирсол карда мешавад. асосан мо озмуни тақсимоти такрорӣ дар шаҳри Хуҷанд дар заминаи се муассисаи таълимӣ ки раванди ба қайдгирӣ он баргузор мегардад, дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2, муассисаи таҳсилоти миёнаи омӯзиши рақами 12 ва ҳамчунин гимназияи рақами 24 ва шаҳри Истаравшан дар заминаи гимназияи рақами 5 ва довталабони минтақаи Зарафшон онҳо имкон доранд ки дар шаҳри Панҷакент дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ки раванди ба қайдгирӣ ҷиҳати иштирок намудан дар озмуни тақсимоти такрорӣ баргузор мегардад иштирок намоянд. озмуни тақсимоти такрорӣ яъне ки ба қайдгирӣ аз нав ба қайдгирӣ дар барои иштирок намудан дар озмуни тақсимоти такрорӣ санаи 12 июл то 15 июл баргузор мегардад, новобаста аз оне ки рӯзи истироҳат аст ё рӯзи корӣ аст. дар вилояти Соғ тибқи маълумоти оморӣ 81881 нафар дар маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун довталаб аз рӯйхат гузаштанд ки беш аз 30,000 нафар ба самти тиб ҳуҷҷат супориданд. тибқи нақши ин ниҳод мебоист 22171 нафар ба имтиҳонот ҷалб шаванд, аммо ҳамагӣ 19171 нафар ба имтиҳон иштирок намуданд халос, ки 88% ташкил медиҳад. ҳаминро мебояд қайд намуд ки раванди ба қайдгирии довталабон дар низоми имтиҳонҳои марказондеи дохилшавӣ нишон медиҳад ки аксари довталабони мо гурӯҳи ихтисосҳои панҷумро интихоб карданд. барои мисол гирем соли ҷорӣ агар дар низоми имтиҳонҳои марказондеи дохилшавии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон агар 81000 нафар зиёда аз 81000 нафар довталаб аз қайд гузашта бошанд, 33000 нафари инҳо яъне ки зиёда аз 40% инҳо гурӯҳи ихтисосҳои панҷумро интихоб намуданд ва аллакай натиҷаи имтиҳонҳо нишон медиҳад ки дар баъзе ихтисосҳои самти тиб балли гузариш 482 балл ифода мекунад ки бениҳоят як балли баланд аст ва фоизи довталабоне ки аз натиҷаи озмуни тақсимоти асосӣ комёб нашуданд бештар дар гурӯҳи ихтисосҳои панҷум ҳастанд ки қисмати зиёди инҳо номи донишҷӯиро мушарраф нашуданд. довталабоне ки гурӯҳи ихтисосҳои якум, дуюм, сеюм ва қисман гурӯҳи ихтисосҳои чорум ба истиснои самти ҳуқуқшиносӣ бештари инҳо ки дониши хубу намунавӣ доштанд сазовори унвони донишҷӯӣ шуданд. лекин дар гурӯҳи ихтисосҳои панҷум чун шумораи довталабон зиёд буданд ва нақшаи қабул маҳдуд буд, вобаста ба ин қисмати зиёди довталабоне ки комёб нагаштанд
дастгири ихтисосои панҷум ҳастам. аз рӯи таҳлилҳои омории маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 50% нақши дохилшавӣ дар кластери аввал ва 36% кластери дуюм холӣ боқӣ мондааст. аз ин рӯ он довталабоне ки унвони донишҷӯиро соҳиб нашуданд метавонанд аз нав ба қайдгирӣ иштирок намуда ин кластерҳо яъне 1 ва 2-ро интихоб намоянд. дар ин маврид эҳтимолияти соҳиб шудани унвони донишҷӯиро пайдо кардан мумкин аст. гузурши Мафтунушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.